ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст ба дрон Daiwal Nexia аст ки советҳои сафед соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ дорад, не ки ҷои бензин газаш мегӯяд вайрон, фақат гази холӣ кор мекунад. Моторш мегӯяд простой 6 литри инжектор, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. Як сола ҳуҷҷат кардага, мотор мегӯяд нав шушта тоза када мондага мегӯяд, 4та балон мегӯяд 80%, чихоилои нав. мошин мегӯяд умуман такси гаштагӣ нест, фақат дасти як мусафеда мегӯяд, ҳамин масҷид рафта омадага мегӯяд тамом. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, мошин як даст гаштага бадони азиз, ҳамаш 100%, мошин такси гаштагӣ неста. мошин бадон як дасти мусафеда мегӯяд, фақат ҳамин масҷид рафта омадага мегӯяд тамом. хеле кори вазӣ, бори хеле чӯкадагӣ неста, яъне ки такси гаштагӣ нест. нархи мошина мегӯяд 13000 сомонӣ гуфтесиам бо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. 13000 сомонӣ боз муомила мешавад. рақамҳои Тоҷикистони тиселш аст ва рақамҳои Россия аст. дар ин рақамҳои Россияшон имо, WhatsApp пайваст доранд. бо арзонтар мекунем, мегӯяд мошини бениҳоят тоза, 100%, 95 сол. ин ҳаминҷа ҳамаш маълумотош ҳаст. кадоми шумо харидор бошем, бо арзонам мекунанд. лайкҳоеро гузоред ва навори моро дар WhatsApp имотон поделисаш кунед. ди мошини фурӯшӣ аст ба дрон Opel Astra F аст ки дар кузови хэтчбек соли барои шуш 1994 солае ки бензини холия мегӯяд сӯзиш фурӯш, газ задагӣ нест. объем мотораш 6 литре, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд ҳамаи радной аз худ, ҳама чизои раднои худча. хоб 10 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4та балон мегӯяд наваста, запаскаш мегӯяд, не ки миёна. балон мегӯяд нав ва запаскаш миёна мегӯяд, хадавоям кадагиай. хоб мошин мегӯяд 100% мегӯяд бе ягон камбуде, қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархи мошин 18000 сомонӣ бадор бо арзона мешавад. ноҳияи Рашт, не ки тарафи ғарб мешавад. ноҳияи Рашт 18000 сомонӣ. номерошон вавилон ва номерои мегафоншон аст. ҳар ду номерошон кор мекунад. конкретно одамони харидор бошад, мегӯяд наличи арзонтар мегӯяд срочно сумдар кунад. 4 диска, 4 балони нав аст ва як запаскаи средин дорад. салоншам тоза, дар рақамҳошон марамат, метавонед тамос гиред, дигар маълумотша пурсед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Toyota Corolla аст ки мошин мегӯяд як даст гаштага, соли барои шаш 2007 солае ки сӯзиш фурӯш бензини холӣ, моторош 1.6 литре, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза. мошин мегӯяд ба дрон як даст гаштага, як сола ҳуҷҷат дорад, мегӯяд аккумулятори пачка, мегӯяд 4 диска, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд 100%, коробкаш механика, моторош простой, як даст гаштага аст, ягон камбудӣ надорад. нархи мошина мегӯяд 79000 сомонӣ гуфтасам, бо ягон сум арзон мешавад, не ки илтимос кардага ки одамоне ки намехаранд нороҳат накунем, мегӯяд одамони коргаре, мегӯяд шутоби вақти монам, вақти хушонам нарава. танҳо одамони харидор мегӯяд мошин мегӯяд бе ягон расхода, ҳуҷҷат дорад, балон нав ва дискаошам. ин мошин бадо дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 79000 сомонӣ. одамони харидори конкретна метавонед дар рақамҳои вавилони поёмода занг занед. агар шумо давомхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан бошад, намехоҳед рой кунед, рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшӣ аст ба дрон Mercedes-Benz C-Class CHK объемни соли барои шаш 2000 солае ки бензини холия мегӯяд топли ва сӯзиш фурӯш, моторош 8 литре, коробкаш автомата, мошин мегӯяд бениҳоят тоза, свежӣ. 4 дискаҳои рамашка, 4 балонои нав, электропакет, не ки навшо тонировка, ҳуҷҷат, ин чизо ягон маълумоту додагӣ неста. Mercedes мегӯяд объемна 2000 сола, бензини холия, моторош 8 литр, коробка автомат. маълумотҳои пурра ва аниқтааша аз соҳибашон мегирем. нархи мошина мегӯяд 65 та гуфтесем, бо арзон ам мешавад.
мошинхари аниқ бошад, мошина омада аз пеш бинанд. 65000 сомонӣ ин мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Кадоми шумо ки харидор бошед, номери телефоншо нависида астем. Аз ҳамин рақамҳо дигар маълумота гирен. Лайкҳоро хоҳиш мекунем гузорем ва навора поделиса кунем. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро ВАЗ 21099 ҳастае ки мошинои советскии молодежни соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳар дошт кор мекунад. Мотораш 1.5 литре, коробкааш механикаи саистани мошин мегад нахаду. мошин мегад ам хариб боша мегад неки нахадо мегад 100% 4 диска 4 балонаи средне мегад дорад. Салоншам тоза мошин мегад дар ҳолати кори қарор дорад. Мегири ҳай мекунӣ. нархи мошин мегад 8000 сомонӣ гуфтаисам бо арзонам карда мешавад. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 8000 сомонӣ ва аз 21099. кадом бардоре ки шумо да маъқул бошад рақамҳошо навистаги мегафон аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотша гирем. агар шумо ягон мошини дигар хеле марка хариданӣ бошед, ягон модели дигар ё ягон маркаи дигар, номи мошина нависед, қатъи сол, нархҳо чӣ хел нархҳо ва кадом сол дар шумо дар кор астем. мо агар ёфтем ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Daewoo Lacetti ҳастае ки светои сафед соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳар дошт кор мекард. Моторош простой 6 литре, коробкаш механикаи саистаи мошин мегад нахаду. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардаги 4 диска 4 балонаи 670 электропакет кондитсионер мошин мега нахадуай. нашуд ягон расход ча ягон чи нагуфтиян хай бо агар шумо харидор бошед бештар маълумотша пурсида мегирен. нархи мошина мега 27 гуфтасе бо арзонам мешавад. мошинхари аниқ боше мега омада бин савдо мекунад, ягон сум муомила мекунанд. 1 сола ҳуҷҷат кардаги 27000 сомонӣ ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номери телефони мегафоншо навистаги аст. шумо агар харидор ки бошед марҳамат тамос гирифта дигар маълумотша пурсен. дӯстони азиз, агар шумо тамомхали мошинаи фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес ҳамаашро рӯй кунем, мо фурӯшта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ВАЗ 21015 ҳастае ки мошинаи советскии молодежни инам хеле светои сиёҳ. соли барои 6 2005 солае ки бензин газ ҳар дошт кор мекард. моторош 1.7 литре, коробкаш механикаи саистаи мошин мегад нахаду. абагрев сидене мегад дорад, кожини салона мегад, рулош мегад гидравлика, самбуфер дора мегад, светомузикои ҳар гуна дора мегад, ҳамаш 100% ва мегад пулкати ҳуи ва чӣ мешавад мегад пул дора мегад, электропакета мегад передни стекло дорад. хай бо бештари маълумотҳои аниқша аз худо мепурсем. срочно мегад сум дар кора мефурӯшем бо нархи 10000 сомонӣ. бардони азиз неки нашуд арзонша нагуфтем, мо ки хай ягон 5000 сум арзон ка инаша аниқ када мегирен, нашуд арзонша ягон чи маълумот нестае. одамони харидори конкретно мега ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомонӣ. нигоҳ кунед хел 2005 нархшам арзон астае ки мошин бо бисёр чи доштае. балоншам навай. бардони азиз, ина рақамо мегафоншо навистаги мошин дар Душанбе. одамони харидори аниқ метавонен аз рақамошон бештари маълумотша гирен. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи караван яъне универсалаш соли барои 6 2000 солае ки бензин газ ҳар дошт кор мекунад. гази евро 4 дорад. моторош 6 литре, коробкаш механикаи саистани мошин мегад бениҳоят тоза. мошин мегад 4 балон мегад пачка 1 сола ҳуҷҷат дорад. раднои кралскай ва гази евро 4 магнитофон, мотор беҳтари аккумулятор, пачка ҳама ҷош мегад 100% хай камбудиша нагуфтиян. главни ҳами 1 сола ҳуҷҷат гази евро 4 балонош навай ва 4 дискаҳои рамашкаи аз мошини заводскои худаш, яъне ки Astra J караван нархи арзон кати. нархи мошина мега 38 гуфтесем бо арзонам мешавад. сум дар кора мега ва ҳам хотири мошина арзон фурӯхтесем. ин хеле нархҳо дӯстон азиз ёфтан қинаи хеле састаниё хай бинехтон рақамошо навистаги 38000 сомонӣ ин мошин дар пойтахт Душанбе қарор дорад. инашам рақамошо мегафон аст, срочно метавонен занг занем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Daewoo Tico ҳастае ки светои сафед соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳар дошт кор мекунад. моторош экономни 0.8 литре мегад, коробкаш механикае мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад нахада хай кам яхе ҷои краскаш безеб шудаги аст. хоҳен краска мекунен, нахоҳед не. нархи мошин мегад 6500 сомонӣ аст, бо арзон мешавад.
ин мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. Электропакет, 4 калпак ва 4 балонаи 50-60% чихӯлои зимистона мондагӣ бардорен азиз. Мошин мегӯяд нахаду газ бензин 96 сол, моторош простой. Нархи мошин нархи арзонака ки 6500 сомонӣ дар шаҳри Истаравшан. Одамони харидори аниқ маромад тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро як ҳастаи Opel Hatchback ҳастаи ки Opel Astra F дар кузофи Hatchback соли барои 1991 солае ки бензини холия судиш фурӯш. Моторош 1.6 литра, коробкаш механикаи сайстани мошин мегӯяд нахаду. Мошин мегӯяд бардор як даст гаштагай. Хай камтар сурада мошина нашушта сурада ки мошин мегӯяд нахадуай. 7 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад. Мошин мегӯяд як дастаи тоқа бензини холия мегӯяд 4 балонаи 50% салоншам тоза. мошин мегӯяд нахаду. Як даст гашта мегӯяд соҳибшон. Хай кам хали кори меличовка косметический кор дорад. мисол нархи мошине ки бениҳоят арзонай 10500 сомония ки бо арзонам мекунем мегӯяд ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ. дӯстони азиз 10500 сомония ки мошин мегӯяд нахадвай кам хай кор дорад мегӯяд инаш меличовка ки 1000 сомона и короша полни буд мекунем. 7 моҳи дига ҳуҷҷат як даст гаштагасай. рақамоша рақамои тисел ҳастай. кадоми шумо ки хайдори аниқ бошад метавонед аз ҳамин рақамҳо дига маълумота гиред. мошин дар Мастчоҳ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Toyota Camry ҳастай ки соли бароишаш 2007 солае ки судифурӯш мегӯяд бензини холӣ моторош 2.4 литра, коробкаш автоматаи сайстани мошин мегӯяд нахаду гуфта соҳибшон. мошин мегӯяд як даст гаштагасай баъдро азиз ҳамин хел гуфтан соҳибшон 4 калпак, 4 балонаи 80%, электропакет, кондиционер ва салоншам тоза ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд нахаду мегӯяд срочно мефурӯшем бо нархи 80 та гуфтаян соҳибшон бо арзонам мешавад бо нархи 80000 сомонӣ. инаша мегӯяд мошин мегӯяд як даст гаштагай. нашуд ҳуҷҷат хадаво и чизо ягон маълумото нестай. одамони харидор ки бошед аз соҳибшон мегирен. мошина мегӯяд фақат одамони харидор мегӯяд занг занад. одамоне ки намехарад мегӯяд беҳуда занг назананд. барои ҳамин соҳибшон ҳамин хел гуфта одамоне ки харидорен маромад тамос гиред. ин мошинам дар душанбе пойтаи қарор дорад. номери телефонашон мегафон ҳастай. лайкора гузоред ва ссилкаи навори мо дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Vaz Priora ҳастае ки мошини молодёжни Vaz Priora соли барои 2009 солае ки судифурӯш бензини холия тоқа бензин моторош 1.7 литр 1.7 литра мегӯяд мотор мегӯяд намезана мегӯяд заводской моторои намезадагия мегӯяд соҳибшон. коробкаш механикаи сайстани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд 4 диска 4 балонаи пачка кондиционер коробкаш беҳтарин ҳамаш мегӯяд заводской ягон камбудӣ надорад. радной краска кондиционер 4 балон нав ҳамаш 100% магнитофон ҳама чизои оригинал аз худаш. моторош мегӯяд беҳтаринай намезанад. хоб нархи мошина 28 та гуфтесиам бо арзонам мешавад. харидори конкрет набошад савдо дора мегӯяд соҳибшон. ин мошин дар ноҳияи Рудаки Ленский районда қарор дорад. Vaz Priora молодёжни бадунази дар кузофи Hatchbackш. кадоми шумо ки мехаред ягон маълумота хоҳед фаҳмидан рақамҳои мегафони телефоншон нависагасай аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред. тоқа одамони харидор мегӯяд занг зананд савдо мешавад маромад тамос гиред. бозам такрор шуд дӯстони азиз агар шумо дар махалли мошинаи фурӯшӣ хона ягон чиз бошад барои фурӯхтан сурат маълумот доред кунед фурӯшта мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.